Таваллуди Тоҷикистону ҷаҳонро аз студияи марказии Радиои Озодӣ пешниҳоди шумо мекунем. Ман Шалои Гулхоҷа дар хидмататон ҳастам. Салом. Нахуст муруре мекунем ба сархати мавзӯи барномаи имрӯз, 10 март. Ҷанҷоли нафти Русия ва Арабистони Саудӣ ба Тоҷикистон ҳам таъсир кард. Қурби рубли русӣ нисбати сомонӣ кам шуд. Набошад пули русиро ҳам чи ҳаст, ҳамон хел битен бигирӣ кори тай, баъд меҳмониш алиш меги, дигар ҷода алиш меги, кори тай. Меги ҳозир ҳамин хел кардаги чӣ кор кунем? Барои пешгирӣ аз коронавирус футболбозони Истиқлол ва Хуҷанд дар майдони бетамошобин бо ҳам рақобат хоҳанд кард. Ва аз бузургсолтарин зани хатлонӣ дуо мегирем, ки ба гуфтаи наздиконаш 3 аср умр дидаву пастиву баландиҳоро пушти сар кардааст. Аммо шурӯъ мекунам аз хабаре, ки ҳамин ҳоло ба дасти ман расид. Дар рӯи Душанбе Хуҷанд садамаи сарзада, ки бар асари он равуом муваққатан қатъ шудааст. Масъулони ширкати АРС, масъули нигоҳубин ва ҷамъоварии маблағ дар ин роҳ гуфтанд, ки ҳодиса 10 март рух дод ва қурбонӣ надошт. Ба қавли манбаъ, феълан намояндагони ширкат ва кумитаи ҳолатҳои фавқулода дар пайи бартараф кардани паёмадҳои садама ҳастанд. Ин ягона роҳи заминист, ки маркази Тоҷикистонро бо шимол мепайвандад ва аз соли 2009 боз пулакӣ аст. Шурӯъ аз ҳафтаи равон қурби рубли русӣ дар Тоҷикистон нисбати сомонӣ беш аз 10% поин рафт. Барои муштариён дар бонкҳои Тоҷикистон бар ивази 1000 рубли русӣ ҳоло аз 129 то 132 сомонӣ дода мешавад. Дар ҳоле ки ҳафтаи пеш қурби рубли русӣ 150 сомониро ташкил мекард. Коҳиши қурби рубл қабл аз ҳама зарба ба буҷаи хонаводаҳои муҳоҷирони тоҷикест, ки бо ҳамин асъор маош мегиранд ва ба пайвандонашон ба ватан мефиристанд. Сарвинози Рӯҳулло ва Таҳмина Ҳакимова аз бонкҳои кишвар дидан карданд ва бо чанде аз ин оилаҳо суҳбат доштанд. Коҳиши рубли русӣ дар 2 рӯзи ахир хонаводаҳои муҳоҷирони корӣ дар Тоҷикистонро нигарон кардааст. Шоҳ Маҳмад Алиев, сокини пойтахт, субҳи имрӯз маблағҳои ирсолкардаи писарони муҳоҷирашро бо қурби поин рафтаи рубли русӣ аз бонк гирифт. Зиндагии хонаводаи ӯро 2 фарзанди муҳоҷираш мечархонад. Вай гуфт, писаронаш дар шароити сахту сангин кор мекунанду бо заҳмат пул ба даст меоранд. Ясмам кунаш магарам бигириш. Кори ҳамин. Набошад пули русиро ҳам чи ҳаст, ҳамон хел битен бигирӣ кори тай, баъд меҳмониш алиш меги, дигар ҷода алиш меги, кори тай. Меги ҳозир ҳамин хел кардаги чӣ кор кунем? Поёншавии қурби рубл дар рӯзи 9 март аксар сокинони Тоҷикистонро ҳам ғофилгир кард. Акан дударам рӯй мекунам ва ҳичи 32 таквара мекунам. Наздики 90% пулро муҳоҷирони тоҷик бо рубли Русия ба Тоҷикистон интиқол медиҳанд. Аз соли 2016 бо дастури махсуси Бонки Миллӣ ин маблағҳоро бонкҳо танҳо бо пули миллӣ сомонӣ медиҳанд. Русия дар 12 солаи ахир макони аслии кору даромади 1 миллион шаҳрванди Тоҷикистон шудааст. Коршиносон ҳам ба он таъкид мекунанд, ки таъсири қатъи музокироти созмони кишварҳои содиркунандаи нафт бо Русия ба вазъи молии хонаводаҳо дар Тоҷикистон ва ҳам иқтисоди кишвар бетаъсир нахоҳад буд. На танҳо 30% ва бештар аз он поён рафт. Агар 30% ин арзиши нафт бошад, дар кор, дар самти муҳоҷирати меҳнатӣ, дар ҳамкориҳо ин бештар таъсири худашро расонд. Дар бонкҳои Тоҷикистон айни замон 1000 рубли русӣ бо маблағи 129 то 132 сомонӣ иваз мешавад. Ҳафтаи гузашта бар ивази ин миқдор 145 сомонӣ дода мешуд. Муҳоҷирони тоҷик дар соли 2019 ба кишвар беш аз 2,7 миллиард доллар фиристоданд, ки нисбат ба як соли пеш аз он 6,6% зиёд будааст. Сарвинози Рӯҳулло гузориш медод. Дар баробари Тоҷикистон ва дигар кишварҳои пасу шӯравӣ акси садои ҷанги нафтии Арабистони Саудӣ ва Русия дар бозорҳои ҷаҳонӣ низ эҳсос мешавад. Шохиси бозори авроқи гаронбаҳои Русия то 16% коҳиш ёфт. Ҳарчанд рубли русӣ имрӯз каме қурби гум кардаашро баргардонд, вале шореҳон мегӯянд, агар вазъ тағйир наёбад, дурнамо чандон хуб намешавад. Искандари Хоҷамирзода бо тафсилоти бештар. Рӯзи 9 март қурби рубли русӣ ба поинтарин мизони 4 соли охир баробар шуд. Бонкҳои Русия 1 долларро ба тахминан 75 рубл ва 1 евроро ба тахминан 85 рубл мефурӯхтанд. Ин ҳодиса баъд аз он ба вуқӯъ пайваст, ки музокироти Русия ва созмони кишварҳои содиркунандаи нафт ОПЕК дар мавриди коҳиши истихроҷи нафт мутаваққиф шуду Арабистони Саудӣ эълон кард, ки нархи нафти хоми содиротиро поин мебарад. Мақомоти Русия ба коҳиши қурби рубл вокуниш нишон доданд. Бонки Марказии Русия ба муддати 30 рӯз хариди асъори хориҷиро мутаваққиф намуд, то фишор болои рубл камтар шавад. Коршиносони рус мунтазири иқдомҳои бештари ҳукумат ҳастанд. Ну, если ничего не поменяется, нефть останется. Агар вазъ бетағйир монад, ба нархи як баррел ё худ як бушка нафт аз 40 доллар поин монад, бозори аброқи гаронбаҳо дар ҳоли ногувор хоҳад буд. Шохиси биржаи Москав то 2500 поин шуда, доллар ба 75 рубл баробар Ну и хоҳад буд. Рубль, соответственно, на 75 рублей к доллару. Рӯзи ҷумъаи 6 март қурби 1 доллар ба тахминан 68,5 рубл ва 1 евро ба 77,5 рубл баробар буд. Рӯзи ҷумъаи 9 март бошад, нафти хом сеяки нархи худро аз даст дод. Русия ва Арабистони Саудӣ аз мувофиқати сесолаи назорати таъмини нафти хом ба бозорҳои ҷаҳонӣ хориҷ шуда, таъкид карданд, ки истихроҷи нафтро афзоиш медиҳанд. Коҳиши нархи нафт фишор болои президенти Русия Владимир Путинро бештар мекунад. Ҳафтаи гузашта Путин эътироф кард, ки коҳиши нархи нафт ба даромади хонаводаҳои ин кишвар таъсири манфӣ гузоштааст. Дар суҳбат бо хабарнигори Рейтерс сокинони Москав тасдиқ карданд, ки аз вазъи феълӣ нороҳатанд. Ну, беспокоит, конечно. Воқеан нигарон ҳастем. Мо бо коршарикон аз Аврупо ва Чин ҳамкорӣ дорем. Доду гирифт бо доллар амалӣ мешавад. Ман тахмин мекунам, ки нархҳо то 15% афзоиш меёбанд. Ну, безусловно, это рост цен. Дуруст аст, ки нархҳо афзоиш меёбанд, воридот гарон мешавад. Мо аз хориҷа доруворӣ мехарем, нарх ҳатман боло меравад. Умедвор мешавем, ки вазъ дер давом намекунад ва рубл мақомашро барқарор мекунад ва тавре ҳукумат ваъда додааст, аз мизони муайян болотар нахоҳад шуд. Превысить определенный барьер. Одатан беқурбшавии рубл боиси нигарониҳо дар масъалаи суръат гирифтани таваррум мешавад. Сармоягузорон ҳам бо назардошти қурби ноустувори пули миллии Русия сармояашонро на дар соҳибкорӣ, балки дар бозори форекс истифода мебаранд. Бинандагони азиз, таваҷҷӯҳ кунед ба як эълон. Озмуни Радиоозодӣ бо номи «Лаҳзаҳои интихобот» ба поён расид. Ин сабқат ба муносибати рӯйдоди муҳими Тоҷикистон, интихоботи парлумонӣ 1 март эълон шуда буд. Барои беҳтарин наворҳо видеокамера, планшет ва смартфон дода мешавад. Ба ин озмун даҳон навори видео расид, ки 14 тои онҳо нашр шуданд. Акнун аз шумо, бинандагони муҳтарам, хоҳиш дорем, ба сафҳаи мо дар Ютуб дароед ва ин наворҳоро баҳо бидиҳед. Шаш наворе, ки баҳои баландтарин бигиранд, ба марҳилаи дуввуми озмун роҳ дода мешаванд. Шумо метавонед зери наворҳо лайк бигзоред ва ё ақидаи худро дар комментҳо бинависед. Шумо барномаи хабарии Радиои Озодиро тамошо доред. Имрӯз дар Душанбе нақшаи вокуниш ба ҳолати фавқулодаи марбут ба коронавирус дар Тоҷикистон баррасӣ шудааст. Бино ба маълумоти мақомоти тандурустӣ, аз 1 феврал то 9 марти соли ҷорӣ 1566 нафар шаҳрвандоне, ки аз кишварҳои Кореяи Ҷанубӣ, Ҷопон, Италия, Эрон ва Афғонистон ба Тоҷикистон ворид гардиданд, ба карантин фаро гирифта шуданд. Ҳарчанд то ба ҳол ягон мавриди гирифторӣ ба вируси COVID-19 дар Тоҷикистон сабт нашудааст, мақомот барои ҷилавгирӣ аз ин вирус аз тадобири мухталиф кор мегиранд. Зимнан, ба хотири ҷилавгирӣ аз бемории коронавирус фардо футболи ду дастаи Тоҷикистон дар Душанбе бетамошобин баргузор хоҳад шуд. Вале Федератсияи футболи Тоҷикистон мегӯяд, дӯстдорони футбол набояд аз ин тасмим нороҳат бошанд ва метавонанд ҷараёни бозии дастаҳои Истиқлол ва Хуҷандро тариқи шабакаҳои телевизионии кишвар тамошо кунанд. Аммо оё сармураббиёни ин дастаҳо хабари бетамошобин баргузор шудани сабқатро чӣ гуна қабул карданд, аз Нарзуллои Латиф ва Амриддин Олимов мешунавем. Ҳамкорони мо дар нишасти хабарии марбут ба ин бозӣ ширкат доштанд. Бозии ду бошгоҳи футболи Тоҷикистон, Истиқлоли Душанбе ва Хуҷанди Хуҷанд, дар доираи Ҷоми Конфедератсиони футболи Осиё бетамошобин баргузор мешавад. Дар ин бора дар як нишаст бо ҳузури масъулини AFC ва Федератсияи футболи Тоҷикистон хабар дода шуд. Сармураббиёни ҳарду бошгоҳро ин ҳолат нигарон кардааст. Мутаассифона, муҳити бозӣ ба иллати бемухлис доир шудани он барои мо хуш нест, зеро бошгоҳи мо мухлисони зиёд дорад ва мо аз кӯмаки бозигари 12-ум маҳрум шудем. Вале умедворам, ки онҳо бозии моро тариқи пахши мустақим тамошо хоҳанд кард. Они не обделены будут, будет трансляция, они посмотрят матч. Футбольная атмосфера, конечно. Ин фазои футболӣ нест. Махсус дар Хуҷанд мухлисони зиёд ба бозии мо меоянд. Фикр мекунам, ин барои мо ва ҳам барои рақиб нохуш аст, вале намешавад гуфт, ки ин омили калидист. Бозӣ бояд хуб гузарад. Будет тяжело и сопернику тоже, я думаю. Вазорати тандурустии Тоҷикистон бо мақсади ҳифзи саломатии аҳолӣ тавсия додааст, ки ба иллати хатари коронавирус чорабиниҳои оммавӣ дар кишвар коҳиш дода шавад. Федератсияи футболи Тоҷикистон ҳам тасмим гирифт, ки бозии ҷоми AFC миёни ду бошгоҳи кишвар бидуни тамошобин доир карда шавад. Бозии даври аввали марҳилаи гурӯҳии ҷоми AFC 2020 дар гурӯҳи Д миёни дастаҳои Истиқлол ва Хуҷанд 11 март дар варзишгоҳи марказии Душанбе баргузор мешавад. Ба ҷуз аз ду бошгоҳи Тоҷикистон, ба гурӯҳи Д дастаҳои Олтин Асир, қаҳрамони Туркманистон, ва Дордой, қаҳрамони Қирғизистон, дохиланд. Мақомоти Тоҷикистон мегӯянд, феълан дар кишвар 108 нафаре зиндагӣ доранд, ки умрашон аз 100 сол бештар аст. Дар бораи яке аз онҳо дар гузориши навбатӣ маълумот медиҳем, ки ба қавли наздиконаш 126 сол умр дорад. Ба иёдати зани бузургсоли хатлонӣ ҳамкорам Орзуи Карим рафта буд ва дуояшро низ гирифт. Навчагул Рустамова ба қавли наздиконаш се асрро дидааст. 126 сол дорад. Ӯ соли 1894 дар дараи Мухтори ноҳияи Ховалинги имрӯза таваллуд шудааст. Хеле ховаланг ҷимда наметавонам, охи ами кӯдак горим, мисол ами сериш мекунем, хоб мешӯем, тудаш мекунем. Хеле шукр, ки ами оиламон, гулакҳо, духтарон, ҳама каса доим дар хизмати амиян. Ҳоло дар як деҳаи дурдасти ноҳияи Восе ба сар мебарад. Рӯи бистар аст ва ба зӯр ҳарф мезанад. Хотироташро ҳам аз даст додааст. Рости, хеле сол шуда, 10 солҳои охира, ки дига бемориш гоҳе бемориш авҷ мегирад, зиёд мешавад, ки тамоман хайна буем. Шукр, хеле беҳтаре. Онҳоро аз дараи Мухтори Ховалинг муҳоҷир карда ба Фархор оварданд ва баъдан ба деҳаи кӯҳистони Каримбердии ноҳияи Восе кӯчиданд. Дар хурдӣ аз падару модар ятим мондааст ва дар хонаи тағояш ба воя расидааст. Мисол ки рӯзу шаб шаванд рав мекунем, рӯзам мегӯяд рав мекунем. Хайр, умршон ба солҳои пеш ба ҳамин нақл мекунанд, ки азияту машаққати зиёд кашидем, то нақл мекунанд. Бо вуҷуди иддао дар бораи пиронсолии Навчагул Рустамова, хешовандонаш мегӯянд, ҳуҷҷатҳои тасдиқкунандаи ӯро надоранд. Мегӯянд, ки хаткашони деҳа онҳоро бурда, вале пас нагардондааст. Мақомоти ин занро дар вилоят ҳамчун зани бузургсолтарин сабт карданд ва раёсати Агентии давлатии суғуртаи иҷтимоӣ ҳам гуфтааст, ки ӯ 126 сол дорад, 300 сомонӣ нафақа мегирад ва раиси вилоят ҳам ба аёдаташ омадааст. Мақомоти дигар ҳам ҳар ҷашну маросим ба аёдаташ омада ва дуо мегирифтанд. Умедворем, дуо мустаҷоб мешавад. Ва як хабари дигар ҳам дорем. Ифтитоҳи масҷиди нав дар шаҳри Душанбе, ки қарор буд рӯзи 12 март бо ҳузури амири Қатар баргузор шавад, ба таъхир афтодааст. Кумитаи дин ва танзими ҷашну маросими миллии Тоҷикистон гуфт, ба далели паҳншавии коронавирус сафари амири Қатар ба Тоҷикистон ба таъхир афтод. Бинандагони азиз, шумо метавонед тафсилоти ин хабарро дар вебсайти Радиои Озодӣ зери нишонии cw.ozodi.org пайдо кунед. Фаромӯш накунед, фардо ман субҳи барвақт ҳамаи шумо азизонро дар навиди бомдодӣ мунтазир мешавам. То фардо, Худо нигаҳдорад.